дар ҷараёни сафари вазири дифои Русия Сергей Шойгу ба Душанбе рӯзи 27 апрел ҷониби Русия пешниҳод кард, ки бо Тоҷикистон як системаи ягонаи дифои зидди ҳавоӣ таъсис дода шавад, менависад Интерфакс. Пас аз мулоқот ба вазири дифои Тоҷикистон Шералӣ Мирзо, вазири дифои Русия Шойгу гуфт, ки Русия ва Тоҷикистон барои ташкили системаи муштараки дифои зидди ҳавоӣ омодагӣ мебинанд. Чтобы повысить надежность охраны государственной границы в воздушном пространстве, подготовили проект соглашения о создании объединенной региональной системы противовоздушной обороны Российской Федерации и Республики Таджикистан. Шойгу инчунин изҳор дошт, ки Русия омода аст шумораи низомиёни тоҷикро, ки дар донишгоҳҳои низомии Русия таҳсил мекунанд, афзоиш диҳад. Вай инчунин гуфт, ки дар манёврҳои стратегии Ғарб 2021 интизори контингенти ҳарбии ҷумҳурӣ аст. Russia must end this military build-up in and around Ukraine. ёдрас мекунем, ки ин ҳодисаҳо дар пасманзари муносибатҳои шадиди Русия ва Ғарб ба амал омада истоданд. дар воқеъ дар ҳоли ҳозир Русия кӯшиш дорад нуфузи худро дар тамоми минтақа афзоиш дода, ҳузури низомии худро дар кишварҳои Осиёи марказӣ тақвият диҳад. ин чунин маъно дорад, ки амнияти ҳарбии кишварро кишварҳои сеюм таъмин мекунанд ва ин барои ҳар як давлат аз нуқтаи назари соҳибихтиёрӣ бениҳоят хатарнок аст. таҳлилгарони сиёсӣ қайд мекунанд, ки мақомоти Тоҷикистон кайҳо боз на манфиатҳои халқҳои минтақа, балки пеш аз ҳама ба ғаразҳои геополитикии Русия хизмат мекунад. Регулярные совместные действия российского и таджикистанского войск